Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав дӯстони азиз ба навор гирифтем ки пешкаштон мекунем нархҳои арзон катӣ. Дӯстони азиз, агар шумодам ягон мошини фурӯшӣ бошад, ягон хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан агар шумодам бошад, агар дар территорияи шаҳри Пухтара бошед, омода навор мегирем. Агар дар дигар ҷо бошед, метавонем ки сурат маълумотро рӯй кунем, мо дар реклама мемонем. Дӯстони азиз, касоне ки мошини хона дорем, рӯй кунем, реклама мекунем ва дар имза навор дӯстони азиз чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Наворҳои хуб ва мошинои арзон барои шумо пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, сета Nexi фурӯшед, сета Nexi-ҳои девона ки нархҳои 8000 сомон, 9000 сомон, 10000 сомон, инам хеле нархҳои зуркади ҳуҷҷатдорам бачаҳо ҳамашон. Обши сета Nexi, Mercedes сечка, бемар сечкаи простой. Corolla 1 японка, ВАЗ 21099 арзон, Astra-G Sedan, Astra-G Caravan, Opel Sedan простой, ВАЗ 21007, BMW бо нархи 15000 нархи болотар, ВАЗ 21015 бо нархи 18000, Opel Caravan аст, Astra-G Caravan, Zaychik ва Vectra А ва дигар марко. Курс имза 126 сомон авро сабаги марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi аст, дӯстон ки срочно фурӯшӣ. Daewoo Nexi 1999 бачо, солаш 99, свети необычный, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора бачо, моторш 1.6 i Opel. Дӯстони аз краскаш нав кардагааст, не ки як полировкаш мега дискои фасо болнош хай миёна. Мақсад ки ягонаш варӣ надора мега мошин созай, краскаш нав полировка мекунем, моторш i Opel. Нархи мошин бачо 10000 сомон, ҷои сумгириша дига арзон намешавад, 3 моҳи дига ҳуҷҷат дора бачо мошин ҳай соза мегири, ҳай краскаш навай, фақат ки фора полировкаш мекунем. Мошин бачо қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар совхози Файзалӣ. Дӯстони азиз, 10000 мега, ҷои сумгириша дига ягон сум арзон намешавад. Дӯстони азиз, срочно дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумот ша гиред. Марама мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21015 аст бачо ки мошини советский молодёжни соли бароишаш 2005 сол аст ки суишфореш бензина, мотор 1.7, коробка механика, системи мошин бародан соза. ҳуҷҷатҳои мошин бачо то охири ноябр, яъне ки то охири сола мешавад. Хадавоиш тӯбча бачо, мақсад ки болношам 70% аст, краскаш мега соз, мошин синияти кадаги тайёре, мақсад транзита. Нархи мошин 18000 сомон бо муомилаи савдои хуб мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе дар рақам поёмда марамат занг занед срочно. ина марамат бачо, срочно фурӯши BMW тройка бо нархи арзон ва состояниш зур. Бачо, BMW тройка солош 1993 сола бачо, бензина, мотор 1.6 сепа, коробка механика. Мошин 10 моҳи дига танировка дорад, 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утил дора бачо. Бачо, самбуфори биққагӣ мондаги аст, монитор, задни камера, ҳамаи наворотош мошина кор мекунад. Состояниш идеал баде, бо чухолакҳои биққагиам мондагӣ. Мақсад мошина хела меҳнати хуб кардаги аст, мақсад ки жилет накарданд. ҳолати болнош мега пачка мондаги аст, хадавоиша мекардаги аст. Мақсад мошина ягон расхода мекунад бачо. 93 сол, кузуфуш ранги солҳои 2000-2003 бачо. мотор 1.6 сепа, коробка механика, ҳолаташ беҳтарин баде. 7 моҳи дига ҳуҷҷат, 10 моҳи дига танировка дорад. нарша мега 29000 мега, бо муомила савдои хуб мекунад мега, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дӯстони азиз, 29000 сомон бовар кунед, BMW тройкаи зур электропакет, ҳамаи наворотора дорад. Мақсад мошинча, дӯстони азиз, не ки вариантҳои алишӣ надорад, то қасми холиай 29000 сомон бо муомилаи савдои хуб дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе. нами андроидош нав мондаги аст, ҳамаш кор мекунад. дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумоти пурра аниша аз соҳибашон гиред. срочно марама. ина марамат бачо, 9500 сомон Daewoo Nexi, 9500 сомон бачо, кам тарак я муомила мешавад. дӯстони азиз, мошина, дӯстони азиз, 96-94 сол буда. мақсад ки корейский вариант бачо, 94 солай. кузови мошина ки бачо тоза ка, мақсад хеле варид пари надора бачо, моторша нав кардаги астан, лабвои пешам нав мега мондаги астем. дӯстони азиз, 9500 сомон кам тарак я муомила мешавад, бисёри бад не. мақсад краскаш кор надорад, не ки кузофуш тоза. дӯстони азиз, бо машина нишонто медем, бо мақсад гап мезанем. ина марама. дӯстони азиз, обшивкош тоза ка, 4 та электропакет дора.
скамейкош мақсад ки латагӣ ишхола мондагӣ аст, коробка механикае. Ай салонш бад нест, хай хоин агар боя химчискаш мекунӣ, намарама кандагӣ пандагӣ надорам асlan. Дӯстони азиз, балонои ақибаш навтарак, ай пешиш хай миёнае масалан. Дӯстони азиз, камбуди мошин десен кафидагӣ дора, капоти холиша, дигар ҷош не. Криша бавра масалан фақат ин капотиш мақсад ки дора. Ина марамат. Иснош нормале, масалан исиш краска, праска ягонҷо кор надорад. Мошин мақсад кузовш тозае. Дӯстони азиз, камбуди мошин утил ҳуҷҷат надорад, не ки 9500 сомон кам тарак бачо муомила мешавад. Мошин дар ноҳияи Кушонинае. Бина ба усотон дӯстони азиз, мақсад бинен харидориш ки 9500 сомон кам тарак муомила мешавад, бисёри бад не. Марама срочно. Марамат бачо, Toyota Corolla 1 японка тоза 2007 мотори 1.5 бачо, моторуш бе ягон расход. На дӯстони азиз, солона ҳуҷҷатш кадаги нав кадаги бачо, нами моҳи май, нами ҳози кадаги астан. Як 2 рӯз пеш обшим 12 моҳ мошин ҳуҷҷат дорад. Бачо, мошин 2007 мотори 1.5 экономни нашод кашиш пашиш мега зурба светчам хеле свети необичное. Ҳозир дӯстони азиз, ҳамаша гап мезанем, бо нашам гап мезанем. Срочно марама тамошо кунем. Бачо, ҳолати балонош 80% ҳаста. Мошин берона кор надорад. Обшивка тоза, ка бачо 4 та электрик пакет, регулировка боковой бачо. Дӯстони азиз, скамейкош латагия бо мақсад ки чхолои фасон мондаги аста, коробка автомат бачо. Мошин японка, мақсад ки мониторои чизои заводскои хича тарпидош ягонҷо кор надорад. Ина марамат дӯстони азиз, ҳамаи навортош мегад кор мекунад. Намарама. Ҳолати балони 80%. Дӯстони азиз, мошинча хай тоза, кай бо омада пеш хатон бинем. Мошин беруна ягонҷо кор надорад. Бачо, мақсад мошин мегад ганда қимат ғалидаги аст, нақша 75000 сомон гуфтесиян, мақсад ки бо муомила савдо мешавад. Нархи мошини 75000 сомон бо муомила мешавад бачо. Мошин да ягон расход намекунад. Ина дӯстони азиз, солона ҳуҷҷат 2007 сол мотори 1.5 бе ягон расход. Мошин дар шаҳри Бухтаре бачо. Биен мақсад ки бо усото санҷен ва харидорӣ кунем. 75 та бо муомила савдои худра срочно занг занем. Ина марамат бачо, срочно ВАЗ 21099 мошинчаи биқагӣ 6 моҳига танировка, 6 моҳи дига бачо ҳуҷҷат дорад. Танировкаш бачо 100%. Бачо, мошин дуковат кадаги аст, шумализатсия кадаги аст, мотор бе расход, самбуфери биқагӣ, свети необичный бачо. Утил, ҳуҷҷат, танировка ҳамаш бачо кадаги аст. Мошин идеални состояние. Ина мара бачо тамошо кунем. Дӯстони азиз, краскаш хеле мақсад ки необичное, балоношам як 80%. Десен, мошин идеални состояние. Ина мара тамошо кунем. Обшивкошам тоза, ка бачо электропакет, скамейкош айхча латага, неки зура мақсад самбуфери зур дорад. Ай контракторика бачо, мониторчаи фасон, самбуфери зур. Салон ягонҷош кор надорад. Ина марама. Дӯстони азиз, балони пешам 80% 90% навай обшин. Десен. Ина марама. Мошинчаи биқагӣ бачо, ина бо айдотон мегирам. Ина марама. Дӯстони азиз, нархи мошина мегад 24000 мегем, бо каунтер дига мегад муомила мекунем. Мошинча бачо солош 10000 май. Мақсад нарша мегад 24000 сомон, бо мақсад ки муомила савдои худра бачо ина десен. 5-6 моҳига танировка, 6 моҳи дига ҳуҷҷат бачо, самбуфери зур, мошин идеални состояние, мақсад фақат мегири ҳай мекунӣ. Мотори 1.6 бачо бе ягон расход. 24 та мошин дар шаҳри Бухтаре бачо, бо биен мақсад бинем, бо каунтер дига мақсад ки айна мекардем, мо мақсад ки муомила мекунам. Мошинча хай ҳами хамеша бачо. Мошинча хай тайёр кардем, самбуфер, танировка, ҳама чӣ дорад. Номерои 1001 бачо падарка. Срочно омада бинем ва харидорӣ кунем. Ина марамат бачо, бояд тайга дайвои Nexi арзонак. Дӯстони азиз, як рӯз пеш як тайга монда будем, уш савдоси инаш бо нархи арзонтара кади срочно. Нархи мошин 8000 сомон, нархи ахирча дига савдо намеша бачо. То охири сола ҳуҷҷат дора бачо, яъне ки то 11 моҳаги чанд рӯза, яъне ки то охири сола ҳуҷҷат дора, 5-6 моҳи дига мешавад. Дӯстони азиз, мошин 95 сол аст, мақсад ки аки кор дора мошин, мақсад берасход нест. Дӯстони азиз, мақсад ки беруна мошин кам-кам кор дора аст, 96 сол буда, на то охири сола ҳуҷҷат дорад,
срочно фурӯшӣ. Нархи мошин бачо 8000 сомон. Инам маромад тамошо кунед. бачо ҳолати балнош я 70% ҳаста. Мошин беруна хай краска талабай набу ай дур мегирам бачо. Мошин краска талабай. Инам маромад обшивкош хай мақсад ки я ахимчискаш не чорта электропакет. Дӯстони азиз ин хели чихолапка ҳам дошта хай бо регировка мекунем. Хоб коробка механика торпедош кор надора ягон ҷош. Инам маромад бо дӯстони азиз люка дошта. Инам маромад ҳолати балнош бачо 50%. Дӯстони азиз мошин хай расход дора. Берасход нест, расход дора мошин. Инам маромад мақсад мошина поли краска мекунем. Десин краскаш беҳад мақсад безиба. Бачо ҳамин чизи аст ростшо мегем. Мошин мега кам-кам масахир ҳаст. Мақсад корташ не партои рафто нагирен. Ҳамин чизи аст мегем. Ихе ҳай мека дур намекане ки мақсад ки ҳамин соҳиби шумо мега ки кам-кам мақсад масахир ҳастай. Дӯстони азиз то охири сола ҳуҷҷат дорад. Мошин 96 сола, мошин дар ноҳияи Кушониён ба шаҳри Бухтарда. Мошин сафсафидак 96 сол, фақат ки хай як мотор мекунем, як краскаш фура мекунем. Не ки хели созай состояниш. Маромад срочно омода бинем. Инам маромад бачо 27000 сомон Opel Caravan, 27000 сомон 97 сола бачо краскаш навай. Срочно фурӯшӣ. Инам маромад тамошо кунем. Бачо ҳолати балнош пачкай пешош. Инам маромад беруна мошин кора краскаш навай. Инам маромад. Дӯстони аз обшивкошам тозакай. Мақсад кор надораст. Чихолакои мақсад нав мондаги аст. Коробка механика бачо салонош ягон ҷош кор надорад. Инам маромад. Дӯстони азиз салонош тозакай. Неки бачо 27000 сомон охири нархай. Ҳолати балнои автомобиш неки лиситар буда мақсад. Кушташ нав нест. Инам маромад бачо мошини хизматӣ. Дӯстони азиз чашкош мақсад варид надора мега, неки кам-кам мега рафтагӣ дора, кам-кам дора мега, хай беварида неки камтар хели дора кафидагӣ, камтар рафтагӣ мега, хай ки мошинои 97 ам бачо ҳолати балои пешам навай ахибуш. Фақат якташ дӯстони листи буда, дигар сеташ навай. Инам маромад. Дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Бухтара 27000 сомон, ҷои сунгуриша без савдо. Нархи ахириш 27000 сомон, мошин дар шаҳри Бухтара утил дора, фақат ки ҳуҷҷатош бучдагиа. Шахсоне ки мошин харе, мошин омода ай пеш бинед, харидорӣ кунед. Дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ маромад. Инам маромад бачо 27000 сомон, ваз 2107, 2004 бачо, танировка чизош оли солона ҳаст. То охири сола бачо, ҳуҷҷатош, мақсад танировкаш то охири сола. Дӯстони азиз, 27000 мега мақсад ки бо муомила савдои хуб мекунам. Мошин 2004 мотор як гафти полисейский мегани хели приёрай. Светчан свети хели фасонаки необычный маромад. Дӯстони азиз, срочно бинед. Бачо ҳолати балнош я 80% ҳаста. Боҷон обшивкошам тозака бачо, электропакет дорад, скамейко чихолакои фасон мондаги аста бачо, коробка механика набу электропакет, як гала функсиё самбуфёри зуд кадагиай. Мошин бачо маладёжна, мошина хай моика накада вардия, наминҷа мақсад тавои гуфтам ба навор гирем, мақсад ина ба навор гирем. Я бачо ҳамаш электропакет буда мақсад. Эле багаж нишона мекунам. Бачо номерои ваз 2107 ин номеро падаркай мақсад чизош. Ина маромад. Тамошо. Бачо мошин 2004 мақсад ки десин 7 моҳи дига дора. Нарша мега 27000 мега соҳибшон бо мақсад ки муомила мега дискои фасон мондаги аста. 27000 сомон мошин дар шаҳри Бухтара аста. 2004 мотори яга ҳафта бачо, светиш свети зури бадай мақсад. Мошинча идеале, фақат мегири ҳай мекунӣ. Шахсоне ки мехоҳад дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумот гирен, срочно маромад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, намаромад 19000 сомон Opel Sedan бо камтараки дига муомила мешава бачо, на ҳуҷҷатошам 1-3-4 моҳи дига ҳастай. 19000 сомон, 94 сола бачо, чашкош беварита, краскаш пачкай. Утил дора балош 80% бачо, срочно фурӯшӣ. 19000 сомон бо камтараки дига муомила мешава, намаромад бо ин айдур мегирам, тамошо кунем. Дӯстони азиз, краскаш пачкай. Ида маромад обшивкош неки тозака, ин десин тозака бачо, чихолакои зардаки хушраки нав мондагӣ. Ина маромад бачо, коробка механика, ина торпедошам ягон ҷош кор надора. Ина маромад чихолакои фасон мондагиай. 19000 сомон бачо. Свети олучагӣ. Ина маромад ҳолати балнош 80% ҳаста, калпака мондагиай. Ина маромад мошин беруна кор надора бачо, ҳолати балнош
Ям хиам 80% масад, 80%. Намарама тамошо кунем. Дӯстони азиз, мошин як 3-4 моҳи дига мондаги аст, 3 моҳи дига ҳуҷҷатш мондаги аст то охири соли хариб 19000 сомон кам тараки дига муомила мешавад. Бисёри баъд не мошин хеле ягон ҷош беруна кор надора. Мақсад краскаш навай хай 94 сола бачо. Амира мақсад 23, 24, 25 монта не. Мо амин 19000 монда. Бо кам тараки дига муомила мешавад. Бисёри баъд не. Мошин дар шаҳри Бухта срочно омада бинен. Чон саудкада харидорӣ кардем. ина маҳрамат бачо 18000 сомон Opel Vectra A 95 сол на солона ҳуҷҷатош гирифтаги бачо 2026 18000 сомон кам тараки дига муомила мешавад бачо 95 солай мошин нахадо хайрам ҷое киёзи мақсад кор дора бо нишото метем срочно фурӯшия бачо ина маҳрамат дӯстони азиз хайки мақсад кор дора мошинча ина обшивкошам тоза кардем дашқи кандагӣ дай чихолакош фасонак бачо коробка механика торпедош бачо созай ина маҳрамат бо люка доштай ина маҳрамат срочно бачо десин мақсад кор дора бамперошам кор дора мошина хай тайёр накардаи фаршам мақсад шикастагида мошина хай тайёр накарда овардия намихел аки хи расходош мекунем неки нархи дастрас бачо 95 солай набуд десин солона ҳуҷҷати 2026 кадаги астае 18000 мега ами кам тараки дига мега муомила мекунем ак хеле бисёр не бачо моторош мега бе расход мега мақсад балонош бачо пачка балоноша мега навдадаги астем мақсад балон палон хе расход намекунем дига мошин бачо дар шаҳри Бухтар аст мақсад 18000 сомон Opel Vectra A 95 сол бачо ами рафтан хай 25 27 мо гуфтем не аки мошин ҳарҷо кор дора бачо срочно фурӯшия ина маҳрамат 18000 сомон кам тараки муомила мешавад мошин дар шаҳри Бухтар аст омада бинед ва харидорӣ кунед срочно маҳрамат Opel Astra бачо дар кузови караван срочно фурӯшӣ то охири сола бачо ҳуҷҷат дора 98 май бачо 2001 кадаги мошин састениш созай дӯстони азиз нархи мошина 46 там мегӯяд бо мақсад ки муомила саудои хуб мешавад срочно фурӯшия ина маҳрамат тамошо кунед дӯстони азиз ҳолати балонош пачка ҳа ягон ҷур хеле сарапи надорад мақсад яхе ҷошам гудаку хир када бошам мошинчара баъзо сарапи надорад обшивкош тоза ка бачо сидисан дорад чош хайручуни аст чихолакои фасо мондаги аст коробка механика бачо ина торпедошам ягон ҷо кор надорад дӯстони азиз хай бояд чихоли дига барои хитон агар хоҳем мақсад ки мезанем баъзе ҷош бачо сарапи надошта балонош пачка неки бо ина букшировкаам дошта дӯстони азиз ки на Opel караван мехо Astra караван бачо наша мақсад мега 46 там мегем бо мақсад ки муомила мегад мекунем то охири сола бачо ҳуҷҷат дора мақсад намедонам 5 моҳи дига мешавад 6 моҳи дига мешавад неги то охири сола ҳуҷҷат дора дӯстони аз 98 сола мақсад мотор патор мега бе расхода балонош пачка мошин идеал не мақсад Astra караван бачо 98 май 2001 кадаги астан нархи мошина мега 46 там мегем мақсад ки бо камтара дига мегад бо айпеш муомила мекунем мошин дар шаҳри Бухтарай утилизатсия ҳуҷҷат ҳамаш кадаги балонош пачка бачо краскашам соза хай баъзеё сарапиначои майдак доштай ина срочно дар шаҳри Бухтар 46 та бо муомила мешавад метавонен омада бинед ва харидориш кунед ина бачо маҳрамат срочно 8500 сомон Daiwo Nexi бачо 3 моҳи дига ҳуҷҷат дорад моторша нав кадаги астан мошин корейский вариант фақат ки беруна кор дора мошин 96 сола бачо срочно фурӯшия ҳамин ҷои сунгири ахириш бачо 8500 сомон яъне ки 18000 сомон ина маҳрамат срочно дӯстони азиз десед мақсад ки беруна мошин кор дора фақат каска талаба хоҳем ки нахоҳем мақсад барои ҳайкин барои кортон соза ҳолати балонош пачка бол 80% аст мошин бачо надесем беруна мақсад кор дора обшивкош бачо тоза каса 4 та электропакет скаменкои айхча заводская чихол надора чихоли ягон 50 май мекашинша коробка механика торпедош ягон ҷош кор надора ина маҳрамат срочно дӯстони азиз чихолош мекашин ҳолати балони актившам 80% ҳаст дӯстони азиз десен кор дора мақсад мошин фақат ки нами краска талаб аст агар касоне ки барои фурӯш гирем ина краска мекунем мақсад ки нормал ина маҳрамат 4 электропакет ҳар чорш кор мекунад ва дӯстони азиз моторша мега нав кадаги аст моторш навай мақсад ина 3 моҳи дига ҳуҷҷат утил дора бачо мошин дар шаҳри Бухтар дар ноҳияи Кушонён ҳамин ҷои сум гириш бачо 8500 сомон агар бинай пеш
чӣ камбудӣ ҳам ёфте не ки ҳамин ахири нақшам мега соҳибшон ҳамин рафтан 10 9 11 не ҳамин 8,000 сомон ҷои сум гирифт бачо мошин фақат ки ҳамин краска кор дорад дар ноҳияи кушонаи шаҳри Бухтар марҳамат срочно омада бинем. ина марҳамат бачо Opel каравани фурӯшии срочно 97 сол бачо бензин газ чашкош беварид мақсад ки моторша маслахир нест чашкош беварид бачо 97 солай то охири сола ҳуҷҷат дорад нархи мошина мега 26 та мегем бо муомила савдои хуб мекунем мега срочно фурӯшӣ нархи мошин 26 та бо муомила савдои хуб дорад мошин ягон ҷош варид мақсад маслахир ягон расход надорад бачо фақат мегирӣ мошини хизматия кор мекунӣ бо нехали болошта нехали бо барои боркашӣ ҳам ҷо дорад ина бачо ина марҳамат тамошо кунед дӯстони назди ҳолати болош 70% аст краскаш 90% камтарак безеб кардаг аст палировкаш мекунем ина марҳамат тамошо кунем обшивкошам бачо тозак аст ина ҷаш хай нест хитон мезанен дӯстони азиз наҳад дестен чихолакошам фасона не ки камтарак кожош хистага мошини хизматия не кожни тари чи мақсад чихола кожош хама безеб штага коробка механика бачо торпедош соза мақсад кор надорад бо люкам дора бачо ина марҳамат ақибошам насоза ақибош соза фақат ҳам болоша хай ягон чихола ягон иша мекаша мошини хизматия ҳолати балони ақибош бо навтарак бачо ина бо буксировкам дорад бо ина хали мақсад ки барои чи кашиданам хали ҷо дора мақсад ина хали барои боркашӣ ҳамин худаш 1000 сомон боло нархош ина марҳамат десин мақсад беруна кор надора хаки пайровкаш беки мошини хизматия бачои хали нархда арзанда фақат мегири кора мақсад сар мекунӣ нархи мошин бачо 26 та бо мақсад ки муомила савдои хуб мешавад мошин дар ноҳияи кушонаи шаҳри Бухтада қарор дорад нархи мошин 26 та омада бинед қачо савдо кунед срочно фурӯшӣ марҳамат бачо Mercedes Zaychik объёмни тоза бачо камтаса классика 2000 сол мотор 2.4 антиблик лабовой бачо 2026 тонировка 2026 ҳуҷҷат кардаги аст ҳардушон солонаи бачо мотор 2.4 бачо бензинай мақсад ки мошин пои наваротай 59000 сомон бо мақсад ки муомила савдои хуб дорад ҳолати балонои пеш як 60% 70% аст мошин беруна кор надорад бачо тозака сери залатисни обшивкошам тозака бачо тонировка 100% чихолакои фасон кожни бачо коробка автомата депилусай электропакет даждавик обши ҳама ина функсия дорад дутара мултиру бачо автопилот мошинча идеалне консолешам кор мекуна меган люка дорад мошин тоза ина марама ҳолати балони автобус навтарак дӯстон аз мошин срочиняк ина ҷош хай кам камаки сарапи надошта ина ки дигар соза ина марама бачо беруна мошине ки сасениш мақсад зура беруна дурна соза бачо нархи мошина 59000 меган бо мақсад ки муомилаи савдои хуб мекунад мошин дар шаҳри Бухтар 59000 сомон бо савдо мешавад на солона ҳуҷҷат тонировкамаш кардаги аст мотор 2.4 бачо мақсад ки лабои антиблик кондиционердор обши ҳама ина чира дорад 59000 меган бо савдо муомилаи хуб мешавад мошин дар шаҳри Бухтар аст бен ба устодтон бухтона хисанҷер бад харидориш кунед срочно